Баъди пардабардорӣ аз маҷмааи 25-солагии истиқлоли Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд, даҳҳо сокинону меҳмонон, ки дирӯз имкони дидани онро надоштанд, ба тамошои он омаданд. Манзарае, ки диданд, на он қадар хушоянд буд. Тамошобинони маросими ҷашни истиқлолият дар майдони назди маҷмаа партобҳое боқӣ гузоштанд, ки касе онҳоро ҷамъ намекунад. Тозагӣ ба мардум риоя мекарданд. Набинед, ҳама одамои бообрӯ шиштага буданд инҷа. Намедонам, чӣ хеле ин хел шуд. Ҳама безеб. Таби дили одам хире мешавад. Мо ин тарафа мана дидем, хушрӯ гуфта, моям гуфтем, инабин. Бо фарқ аз саҳни маҷмаа, назди гузаргоҳҳои он тозаву озода ба чашм мерасад. Шояд ба ин хотир аст, ки овони ҷашн ҷойгоҳи расмӣ будааст. Дар ин ҷо одамон зиёданд. Бархе барои тамошо омадаанд, бархе мехоҳанд барои хешовандони дури худ аз ёдгорӣ паёми тасвирӣ бифиристанд. Ман ба ин назди маҷмаа барои он омадам, ки хотира аз ин ҷо ба писарам фиристонам. Писарам дар хориҷа аст, бинад ва лаззат барад. Мақомот мегӯянд, барои сохтмони ин муҷассамаи баландиаш беш аз 50 метр 37 миллион сомонӣ харҷ кардаанд.